мақомоти беларус парвиз турсунов футболбози собиқи тими хайри шаҳри ваҳдатро бари ду моҳи боздошт раҳо кард ӯ ба шарти бозгашт ба украина озод шудааст турсунови чилу сесола ҳангоми кӯшиш барои муҳоҷират дар фурудгоҳи минск дастгир шуд зеро дар тоҷикистон ба ифротгароӣ муттаҳам аст мақомоти тоҷикистон аз беларус хоста буданд ки парвиз турсуновро ба душанбе таслим кунанд вай ҳафт сол пеш барои риши дарозаш аз ҳайати тими хайри ваҳдат берун андохта шуда солҳои охир дар дубай ва туркия зиндагӣ мекард турсунов мехоҳад аз украина дархости паноҳандагӣ кунад